8 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар деҳоти чорякорони ноҳияи Рӯдакӣ бинои нави истиқоматиро барои хизматчиёни ҳарбӣ мавриди истифода қарор доданд. Дар ин ҷо президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст калиди хонаҳои истиқоматиро ба кормандони шифохонаи ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим намуданд. Афсарон ва оилаҳои онҳо ки дар арафаи таҷлили ҷашни бошукӯҳи миллӣ 32-солагии истиқлоли давлатӣ соҳиби хонаҳои нави истиқоматӣ гардиданд, ба пешвои миллат барои чунин ғамхорӣ ва дастгириҳои ҳамешагиашон изҳори сипосу миннатдорӣ карданд. Иншоот бо назардошти мавҷудияти майдончаҳои варзишию бозӣ барои кӯдакон дар масоҳати умумӣ беш аз 5000 метри мураббаъ бунёд гардида, аз 2 ошёна, 24 хона ва дигар биноҳои ёрирасон иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2019 бо ҷалби беш аз 70 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ оғоз гардида буд ва имрӯз дар вазъияти тантанавӣ бо сифати баланду ҷавобгӯи талаботи меъморию сохтмонӣ мавриди истифода қарор гирифт, ки барои хизматчиёни ин ниҳоди ҳарбӣ тӯҳфаи арзандаи ҷашнӣ ба шумор меравад. дар бинои нави истиқоматӣ маҷмӯан 16 хонаи якҳуҷрагӣ ва 8 хонаи дуҳуҷрагӣ ҷойгир аст, ки ҳар яки онҳо пурра бо дастгоҳу таҷҳизоти замонавӣ ва ҷиҳози рӯзгор таъмин мебошад. ҳамеша дар ҳар иду ҷашнҳои барои кишварамон муқаддас аз ҷумла истиқлоли давлатӣ, рӯзи ваҳдати миллӣ ба ҷавонони содатманду сарбаланди кишвар хоса тақдими ин гуна манзилҳои истиқоматии замонавӣ пеш аз ҳама аз ҷониби пешвои муаззами миллат ба ҳукми анъана даромадааст ва пеш аз ҳама мо ҷавонони содатманду сарбаланди кишвар ифтихор аз он дорем, ки зери осмони софу беғубор бо шукргузорӣ аз истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати комили миллии кишвар дар баҳри ободиву пешрафти сарзамини аҷдодиамон содиқона ва софдилонаву поквуҷдонона кору фаъолият менамоем. маҳз бо дастгирӣ ва ғамхориҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давоми беш аз 20 соли охир наздики 500 нафар кормандони гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо хонаҳои истиқоматии хизматӣ таъмин шуданд ва имрӯз барои ҳимояи давлати соҳибистиқлол хизмат менамоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити фароҳамгардидаи бинои нави хизматӣ ва суҳбати самимӣ бо хизматчиёни гвардияи миллӣ, ки имрӯз барои ҳифзи марзу буми ватан ва солимии ҷомеа дар шифохонаи ҳарбӣ содиқонаю ҷавонмардона хизмат ва кору фаъолият доранд, таъкид намуданд, ки беҳтар сохтани инфраструктураи зарурӣ ва таъмини шароити арзандаи зиндагӣ ба кормандони сохторҳои ҳарбӣ ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи давлат ва ҳукумати мамлакат қарор дошта, дар ин самт марҳила ба марҳила тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. ман Шарипова Нигора, ҳамшираи калони шӯъбаи эҳёгарӣ мебошам. ман муддати 10 сол мебошад, ки дар шифохонаи ҳарбӣ гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон кор ва фаъолият менамоям. мушкили асосие ки мо дар шифохонаи ҳарбӣ доштем ин бинои истиқоматӣ буд, ки хушбахтона дар муддати кӯтоҳтарин моро бо хонаҳои истиқоматӣ таъмин намуданд. мо аввалан миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ва ҷавобан ба ғамхориҳои он кас гуфтанӣ ҳастем, ки дар қатори дигар хизматчиёни ҳарбӣ ба ватан, ба модар содиқона, софдилона хизмат менамоем. дар саҳни бинои навтаъсис барои машғулияти афсарони шифохонаи ҳарбии гвардияи миллӣ майдончаи варзишии бозӣ барои футболи хурд, волейбол, баскетбол ва майдончаи бозӣ барои кӯдакон бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ сохта шудааст, ки минбаъд дар ин ҷо истиқоматкунандагон метавонанд дар баробари ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шудан ҳамзамон истироҳати худро комил созанд. дар идомаи корҳои сохтмонӣ барои пурра дар фасли зимистон таъмин намудани бино ва хонаҳои истиқоматӣ бо гармӣ иншооти махсус бо таҷҳизоти муосири электрикии каммасраф бунёд шудааст. ман бисёр хурсандам ва ифтихор мекунам, ки дар қатори дигар хизматчиёни ҳарбӣ соҳиби манзили истиқоматӣ гардидем. миннатдории худро ба сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва ҷавобан ба ғамхориҳои он кас гуфтаниам, ки ба президент ба ватан содиқона, софдилона хизмат мекунам. хизматчиёни ҳарбӣ, яъне табибони шифохонаи ҳарбӣ бо хонаҳои истиқоматӣ таъмин гардиданд. мо дар ҷавобан ба ғамхориҳои сарвари давлат тамоми донишу малакаҳое ки дорем баҳри сиҳатӣ, саломатӣ ва солимгардонии ҳаёти шахсии гвардияи миллӣ кӯшиш ба харҷ медиҳем.
маврид ба таъкид аст ки 24 нафар афсароне ки соҳиби хонаҳои хизматӣ шуданд имрӯз дар шифохонаи ҳарбии гвардияи миллӣ фаъолият намуда саҳми онҳо дар ҳифзи солимии ҷомеа аз ҷумла пешгирӣ ва табобати бемориҳои гуногун назаррасанд. дар замони истиқлоли давлатӣ бо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои асосӣ ва ҳуҷраҳои ёрирасони он пурра навсозӣ ва шароити хизматрасонии тиббӣ ва талаботи замон мутобиқ гардонида шудааст. фаъолияти асосии шифохонаи ҳарбӣ барқарор намудани вазъи саломатии хизматчиёни ҳарбӣ ва ба қатор баргардонидани онҳо мебошад. шифохонаи ҳарбӣ дар як вақт ба хизматчиёни ҳарбӣ, аъзои оилаи онҳо ва кормандони ғайринизомӣ ва аҳолии минтақа низ ёрии амалии худро мерасонанд. шифохонаи ҳарбии гвардияи миллӣ аз шуъбаҳои асаб, сироятӣ, пӯст, шуъбаи бемориҳои даруна, физиотерапия, эҳёгарӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат буда барои саривақт ба табобат фаро гирифтани беморон ва гузаронидани ҷарроҳӣ мутахассисони бо таҷриба ҷалб гардидаанд.